ҷонони азиз подписчикони аккаунту даро ҳама каса хуш омадем. бародарҷонони азиз, рӯзи ҷумъа ҳаматон муборак шава. умедворам ҳаматон созен, саломатиятон хуба, коротон хуба. умедворам ҳаматон назем. шербачо ай сад камтар дига билетон мондагиай ба хотирам мадам намона подписчико давонишна гуфта аксия кардем бачо 1000 рублда 3 дона билет метем. аксия кардем. ҳамин рӯз як ҳаракат кинем, ҳам билетҳоро тамомш кинем. насиб бошад пага дига бозира бигзаронем. нархи як шаврма қати тағдирит баланди кина. якта 100,000 рублей дим чойҷоизаш, якта $1000, якта $500, дитта 20,000, дитта 10,000, 5та $100, 10та 5000, 10та 4000, 10та 3000, 10та 2000, 10та 1500, 10та 1000 рубла. падаришни билет ай бозии оянда 100 дона приз дорем. бачо ҳозир ҳаракат кинем, ҳам билетҳоро тамом кинем. 1000 рублда 3 дона. WhatsApp ҳамун WhatsApp, Сбербанк ҳамун Сбербанк 867 175 6604 билетҳоро тамом кинем. ҳамин бозида мада намона майли подписчико давонеша. баҳри подписчико 3 донаш 1000 рубл бачо. шоҷоизаш 100,000 рублей. ҳамин 100,000 рублей қати як проблемаи нормал ҳал мекунӣ. я 350 рубла жилат мекунӣ, 330 рубли мегала. шоҷоизаш 100,000 рублей бози дар ресторан мегзара. баҳри шумо қати як ҷоя мегзарад. дуюм шоҷоизаш $1000, шеюм шоҷоизаш $500. короче як қопча призои пулӣ дорем. ҳамаш призои пулиаст. аксия кардем бачо. айда зиёд намешавад. айда зиёдиш безе мешавад бачо. ина 5000, ина 5000, 3000, ина 10,000, 10,000, ина 3000, ина бо призои 5000, $100, 5000, $100, 5000, бо 5000, 5000, 20,000, 5000, 20,000, $100, $100, бо як дона дига $500 ҳаст. бачо ҳаракат мекунем. ҳамун WhatsApp, Сбербанк, ҳамун Сбербанк. бозирам бисёр кашон кунӣ, подписчико зиқ мешавад. ба хотири ҳамин ҳаракат кардем. анди мана намонам, бозира тез бигзаронем. як дона $500 ам дорем бачо. 102 дона призай. бози дар ресторан баҳри шумо мегзара. билет тамом шава, адреса мемонум. як ҷоя ҳама каса бозира мегзаронем бачо. нархи билет пули як шаврма қати 100,000 бизани и кори ганда бачо. 100,000 рублей. шоҷоизаш 100,000 рублей. нархи як шаврма 1000 рублда 3 дона. каси билет хайдорӣ кина, баъди ҷима насиб боша шарапас билетотон мерава. дуюм шоҷоизаш $1000, дуюм шоҷоизаш $1000, сеюм шоҷоизаш $500, бо 20,000, 10,000, 50,000, 102 дона приз дорем бачо. ҳама билет ҳаракат кинем. нами ҳозир тамом шава ҳамин рӯз пагада бозира мегзаронем. нархи як дона билет пули як шаврма бачо. и хеле ягон ҷуда намешавам. арзонай 330 рубли мегала. 1000 рубла 3 дона мегири, 1330 рубли мегала. 330 рубли қати 100,000 мезани. дар тоҷикистон рӯй кунӣ 117,000 сомонӣ ёки 17,500 сомонӣ мешавад. бачо ҳам видеоро подлинца кунед, ҳама бибина, ҳам бозира ҳам билетош ҳамин рӯз тамом кунем. пагада бозира монем шер бачо. умедворам ҳаматон дастгирӣ мекунед. раҳмати калон дастгирӣ карда омадагиед. не ки ҳамин ками дига билето мондага бозиуҷа кашон шидестак. барое ки анди ман намона подписчикои ман давон нишавам гуфта, барои ҳамин хотир бозира чӣ кардем? тез монем бигзаронем шер бачо. 867 175 6604 бетур кабракш карта мемонад. ҳамон WhatsApp Сбербанк. билет каси хайдорӣ кина, баъди намоз насиб боша меем якта чӣ мекунем? менависем, рӯӣ мекунем. сарбаланд хонобод будем бошед. умедворам ҳаматон созен, саломатиётон хуба. 1000 рубла 3 дона аксия кардем бачо. ғайрат кунем.